Ассалому алейкум дӯстони азиз ва подписчикони канали мо. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Умедвор ҳастам ки ҳар яку шумо хубу тансиҳат ҳастед. имрӯз мо дар хонамон ид дорем, яъне зодрӯзи Мансурҷон аст. Хеле ки дар видеои пешинам гуфтам, мунтазири видео бошед ва ҳозир бошад мо ба ҷашнгирии зодрӯзи Мансурҷон рафтестем ва ман хостам ки камтара гӯем дигаргун шавад, яъне хонада ҷашн нагирему ягон ҷои дигарда. Барои мисол ҳамин Кореяда ҷоҳо ҳаста, ҷои махсус барои зодрӯза ҷашн гирифтан. боз умуман дигар идҳои ҷашн гирифтан бисёрам хеле ҷоҳои махсус ҳастанд. Ва ҳозир бошад дӯстони азиз як ҷоя меравем, зодрӯзи Мансурҷона ҷашн мегирем ва боз ман пурратар шумода нишон медиҳам ки чӣ хел ҷоҳо ҳастаи Кореяда. Марҳамат дӯстони азиз, ба ҳаматон тамошои хуб. имрӯз дӯстони азиз мо дар 23 ноябр, аз сабабе ки як рӯз бо монтаж мекунӣ вақт намеша, мумкин видео як рӯз қафодар халтад, вале зодрӯзи Мансур 23 ноябр аст. Соат бошам мо дар 2:30 абети мо бояд соати 3 уҷада расем. Инам хеле ҳавомон беҳад шамол, хунук, чӣ хеле ки мумкин видеода аниқ бошад, хазонрезӣ ву нам хеле ҳавои беҳад хунук. Осмона бинем дӯстони азиз, чӣ қадар хушрӯй ҷада нигоҳ кардам ки хеле осмон беҳад зебо. Камтарак барои шумо видео кардам. Ако мо одат кардагим ягон чизи хушрӯйро бинем, ягон чи камтар дилмонда шина, дараб мегирем, видео мекунем. درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر، ای بهترین نشانه تو جان مادر. مادر برات بمیره قربان خان بنازم، خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازم. من علم سرایم با مهر و غم گساری، میبوسمت بسد ناز عطر بهشت داری. منی زندگیمی هم پاکتر ز ماهی، ای کاشکی نبینم داغ تو را الهی، ای کاشکی نبینم داغ تو را الهی. خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر، ای بهترین نشانه تو جان مادر. مادر برات بمیره قربان خواب بنازم، خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازم.
خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازت. Zodroz muborak. Zodroz muborak. Ben de çok